салом дӯстони азизу меҳрубон, хуш омадед ба шабакаи мо. читавре ки мо дар навори гузашта гуфта будем, мо кӯшиш мекунем бештар наворҳо барои муҳоҷирон тайёр намоем ва ба воситаи ин наворҳоямон то ҷое тавонем ки ба шумо ёрдами худро бирасонем. читавре ки дар навори гузашта гуфтем, шумо метавонед фикрҳои худ ва саволҳои доштаатонро дар комментария бинависед ва мо ба саволҳои шумо тариқи як навор ҳатман ҷавоб медиҳем. барои огоҳ будан аз навигариҳо дар шабакаи мо подписатсия карданро фаромӯш насозед. имрӯз мо дар бораи регистратсия суҳбат хоҳем кард ки ба забони тоҷикӣ ба қайдгирӣ мегӯянд. ба қайдгирии шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия дар соли 2017. ба қайдгирии муҳоҷират яъне регистратсия барои ҳамаи шаҳрвандони хориҷӣ ки ба Русия меоянд, новобаста аз он ки ӯ бо виза меояд ё бе виза ҳатмӣ мебошад. аниқтараш ҳамаи шаҳрвандони хориҷие ки ба Русия меоянд ҳатман бояд дар хадамоти муҳоҷират яъне ФМС-и ин кишвар худро ба қайд гузоранд. ҳамин ки регистратсия намудед худаш маънои дар қайди ФМС гузоштанро дорад. мо дар ин навор кӯшиш менамоем ки муфассал чӣ гуна дар соли 2017 дар қайд гузоштан яъне регистратсия намудани шаҳрвандони хориҷиро дар Русия ба шумо фаҳмонем ва ба як қатор саволҳои умумӣ яъне саволҳое ки бисёриҳо дар сар доранд дар масъалаи ҳамин регистратсия ҷавоб бидиҳем. ин навори мо ба шумо чӣ хел мустақилона худро дар қайд гузоштан, чӣ гуна регистратсияро тафтиш намудан, яъне дар назар дорам тафтиш намудан аз он ки оригинал аст ё фалшивӣ ва якчанд дигар гуниҳо дар бораи ба қайдгирии муҳоҷират дар соли 2017-ро мефаҳмонад. барои чӣ шаҳрвандони хориҷӣ бояд регистратсия дошта бошанд? ба қайдгирии шаҳрвандони хориҷӣ яъне регистратсия намудани муҳоҷирон барои ин мақсадҳо пешбинӣ шудааст. барои иҷрои вазифаҳои ба зиммаи онҳо яъне шаҳрвандони хориҷӣ гузошташуда, барои таҳия намудани маълумот оиди ҳаракати муҳоҷирон яъне рафту омади онҳо, масалан дар як сол чанд шаҳрванди хориҷӣ омад, чанд то рафт, ҳамин хел. барои идора намудани кишвар дар давраи буҳрон яъне кризис. муҳлати ба қайдгирии шаҳрвандони хориҷӣ дар соли 2017. пас аз омадан ба кишвари Русия дар давоми чанд рӯз худро бояд ба қайд бигирӣ? муҳлати регистратсия намудан барои ҳамаи хориҷиён як хел нест. он барои шаҳрвандони ҳар кишвар ҳар гуна мебошад. аслан ҳамаи муҳоҷирон бояд камаш то 7 рӯз худро ба қайд бигиранд, вале шаҳрвандони баъзе кишварҳо метавонанд дар давоми 10 рӯз ва ҳатто 30 рӯз регистратсия кунанд. масалан шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд дар давоми 15 рӯз худро ба қайд бигиранд. шаҳрвандони кишварҳои узви Евразес яъне Беларусия, Армения, Қазоқистон ва Қирғизистон метавонанд дар давоми 30 рӯз худро ба қайд бигиранд. регистратсияи муҳоҷирон ва муҳлати иҷозаи зист дар Русия дар соли 2017. регистратсияи якуми ҳамаи муҳоҷирон барои то 90 рӯз пешбинӣ шудааст ки ин ба муҳоҷирон ҳуқуқи 90 рӯз дар ин кишвар гашту гузор намуданро медиҳад. барои аз ин ҳам зиёдтар гашту гузор намудан муҳоҷир бояд патент, вид на жительство ва ё якчанд корҳое ҳастанд ки метавонанд муҳлати регистратсияро дароз намоянд анҷом бидиҳад. дар давоми 90 рӯз агар муҳоҷир патент ё вид на жительство ва ё ягон корҳои дигарро накарда бошад, муҳлати регистратсияи ӯ дароз карда намешавад ва ӯ бояд қаламрави Русияро барои 3 моҳ тарк намояд. вале бисёри муҳоҷирон дигар хел мекунанд ки сабаби маҳкамшавии въезди баъзеҳояшон мешавад. инро мехостам фаҳмотар фаҳмонам. масалан бисёриҳо ҳар 3 моҳ пас намедонанд ба границаи Украина ё Қазоқистон мераванд то ин ки дар паспортҳояшон печат зананд ки масалан аз Русия баромад ва боз пагоҳаш бармегарданду боз ба паспортҳо печат мезананд ки ба Русия даромад ва ба онҳо иммигратсионные картаи нав медиҳанду муҳоҷирон омада боз регистратсияи нав намуда 90 рӯзи дигар гашту гузор менамоянд. убинед ки мувофиқи қонунҳои Русия шумо бояд 3 моҳ ба ин кишвар барнагардед, вагарна ин қонуншиканӣ ҳисобида шуда шояд шуморо ҷарима ва запрет въезд кунанд. вале ман бо баъзе аз муҳоҷирон суҳбат кардам ки мегӯянд мо чанд сол аст ки чунин мекунем, яъне Украина ва ё Қазоқистон рафта пагоҳаш бармегардем ва регистратсияи нав карда 90 рӯзи дигар беташвиш мегардем ва ҳамааш хуб аст.
ҳаминҷо як чизро гуфтаниям ки дар Русия қариб ҳар рӯз як қонуни нав мебароранд ки на танҳо шаҳрвандони оддӣ, балки дар ҳамон парламент худашон дигар ҳам раҳгум задаанд. Штавре худи рӯзҳо мегӯянд қонунҳои онҳо танҳо дар коғаз аст ва дигар чиз мегӯянду дигар чӣ мекунанд. шояд ҳамин сабаби бетартибӣ дар қонунгузориҳояшон бошад ки хушбахтона ҳар 3 моҳ пас граница мерафтагӣ муҳоҷирони моро ҷарима намекунанд, вале агар шуморо дар вақти кор кардан дастгир намоянд, танҳо регистратсия доштан ба шумо ёрдам намедиҳад, чунки патентро ҳатман мепурсанд. дар оянда мо навореро танҳо барои патент аз қадамҳои аввал то ба даст гирифтани патентро пешкашатон мекунем. хуб, бармегардем ба сари мавзӯъ. муҳоҷирон аз кишварҳои Евразес метавонанд бо доштани шартномаи корӣ, яъне трудовой договор, регистратсияшонро ба муҳлати 1 сол оформид кунанд, алихтараш ба муҳлати тамомшавии шартномаи корӣ. диққат: вайрон намудани муҳлати муқаррар гардида дар регистратсия ки 90 рӯз аст, сабаби запрет выезди муҳоҷир ва ҷарима ба маблағи аз 2 то 7000 рубл мебошад. маблағи аниқи ҷарима вобаста ба минтақаи муайян карда мешавад. тарафи қабулкунанда ки муҳоҷирро дар манзилаш ба қайд мегирад, яъне регистратсия мекунад, киҳо метавонанд бошад? дар куҷо худро ба қайд бигирем? Ин саволро қариб бисёри муҳоҷирон медиҳанд. барои ба қайд гирифтани шаҳрвандони хориҷӣ ва ӯро регистратсия намудан дар манзили худ, тарафҳои қабулкунанда метавонанд инҳо бошанд: шаҳрванди Русия, он манзиле ки муҳоҷирро регистратсия мекунад бояд соҳиби он бошад ё ақаллан худаш дар он ҷо регистратсия дошта бошад. шаҳрвандони хориҷие ки вид на жительство доранд ва он манзиле ки муҳоҷирро регистратсия мекунанд бояд худаш ҳам он ҷо регистратсия шуда бошад. шаҳрванди хориҷие ки ӯ дар Русия манзили истиқоматии худро дорад, фақат метавонад худро он ҷо регистратсия кунад, вале ӯ наметавонад дигар хориҷиро он ҷо регистратсия кунад, ҳатто оилаашро. шаҳрванди хориҷӣ бо статуси мутахассиси баландихтисос, яъне висококвалифитсированный специалист, агар дар Русия манзили истиқоматии худро дорад, метавонад худро он ҷо регистратсия кунад ва боз метавонад танҳо узви оилаашро регистратсия кунад дар ҳамон манзили худаш. инчунин мумкин аст барои регистратсия намудани муҳоҷирон ягон ширкатҳои русӣ ё филиалҳои онҳо ва ҳатто худи давлат метавонад ҳамчун тарафи қабулкунанда бошад. тарафи қабулкунанда чӣ тавре ки мегӯянд хазяин барои регистратсия намудани шаҳрванди хориҷӣ дар манзили худ бояд чӣ корро кунад? пас аз омадани шаҳрванди хориҷӣ ба манзиле ки он ҷо регистратсия карда мешавад, тарафи қабулкунанда бояд, яъне ҳамон хазяин, бланкаи тасдиқнамудаи огоҳномаро дар бораи омадани ин шаҳрванди хориҷӣ пур намуда ба ФМС, ки ҳоло УЭВМ МВД шуд, он ҷо супорад. ҳатман бланка бояд дар асоси ҳуҷҷатҳои муҳоҷир пур карда шавад, мисол мигратсионная карта ва паспорти ӯ. бланка бояд бо забони русӣ пур карда шавад ва дар он ҷо ягон хел сиёҳӣ кардаву ислоҳкунӣ, ба таври кӯтоҳ навиштан, яъне сокращённый, катакҳои холӣ гузоштан, хулоса ҳамин хатогиҳо бояд набошад. намояндаи ФМС бланкаро гирифта барои дурустиаш онро тафтиш намуда, пас аз қабул намудани бланка ва дигар ҳуҷҷатҳои лозима дар бланка отметка мегузорад ки қабул шуд. тарафи имзогузоштаи намояндаи ФМСро дар онда печат гузошта ба тарафи қабулкунанда медиҳанд ва ӯ ин бланкаро ба муҳоҷир медиҳад ки ҳамин аст варақаи регистратсияи муҳоҷир. хуб, ба қайдгузории яъне регистратсия намудани кӯдакони муҳоҷирон дар соли 2017. временная регистратсия, яъне регистратсияи муваққатии кӯдакони муҳоҷир ки ба Русия меоянд, яке аз шартҳои асосӣ мебошад. ба қайдгирии кӯдакони муҳоҷирон ин ҳам мисли ба қайдгирии муҳоҷирони калонсол гузаронида мешавад ки дар боло чегунагиашро аллакай гуфтем. муҳлати регистратсияи кӯдакон ҳам мисли регистратсияи волидонаш 90 рӯз аст ва пас аз 90 рӯз ё қаламрави Русияро ҳамроҳи волидонаш ба муҳлати 3 моҳ тарк мекунад ё дар асоси РВП, ВНЖ ва ё патенти волидонаш муҳлати регистратсияи кӯдакашон дароз карда мешавад.
диққат: агар волидони кӯдак дар Русия бо патент кор мекунанд, онҳо бояд муҳлати регистратсияи кӯдакро алоҳида дароз намоянд, чунки дар ҳолати супурдани маблағи патент танҳо маблағи регистратсияи соҳиби патент пардохт мешавад ва аз кӯдакро алоҳида бояд супурд. чӣ мешавад агар муҳлати регистратсияи кӯдак дароз накунем ва ё умуман кӯдакро регистратсия накунем? чӣ мешавад? шаҳрвандони хориҷие ки кӯдакашонро ба қайд нагузоштаанд, яъне регистратсия накардаанд, ба маблағи аз 2 то 7 ҳазор рубл ҷарима карда шуда ба ӯ запрет въезд мезананд. маблағи аниқи ҷарима аз минтақа вобаста аст ва ҳамчунин соҳибхона ки хориҷиёни берегистратсияро дар хонааш роҳ медиҳад, ба маблағи аз 2 то 4 ҳазор рубл ҷарима карда мешавад. тамошобинони гиромӣ, ман ин қонунҳоро фақат дар рӯи коғаз дидаам ва ҳеҷ гоҳ нашунидаам ки касеро барои регистратсия надоштани кӯдакаш ҷарима карда бошанд ва кош дигар қонунҳояшон ҳам мисли ин фақат дар коғаз бошанду муҳоҷирони моро ҷарима накунанд. хуб, чӣ хел фаҳмам ки регистратсияи ман оригинал аст ё фалшивӣ? агар дар варақаи регистратсиятон отметкаи ФМС ки ҳоло УВМ МВД шуд ва печату имзои намояндаи онҳо шуморо қаноат намекунад, шумо мехоҳед ҳақиқӣ будани регистратсиятонро тафтиш намоед, пас шумо бояд ба ФМС дархост навиштаю аз онҳо ҷавобро интизор шавед. ин буд он маълумотҳое ки мо дастрас намудаву ба шумо пешниҳод намудем. хело хурсандем агар шумо аз ин навори мо чизеро ба худ гирифта бошед. наворҳое ки мо махсус барои муҳоҷирон тайёр мекунем дар пеш аст. барои ҳамин ҳатман ба шабакаи мо обуна шавед. мо ба шумо тансиятию муваффақият дар корҳоятонро орзумандем ва бо мо бошед.